кабирӣ танҳо аз ҳисоби маблағҳои барои ташкилоти террористӣ экстремистӣ собиқ ҳизби наҳзати исломӣ ва амалҳои террористии он аз ҷониби хоҷагони хориҷӣ ҷудо шуда то давраи соли 2015 дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ соҳиби дороиҳои зерин шуд. 5 ширкати сохтмонӣ, 2 қитъаи замин ва сохтмони ғайриқонунии хусусигардонидашудаи маркази тиббии дандонпизишкӣ ва маркази хизматрасонии маишӣ, бинои ғайриқонунии хусусигардонидаи касалхонаи ҷумҳуриявии бемориҳои сироятӣ дар ноҳияи Рудакӣ, 4 ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуд, 1 бозор дар шаҳри Турсунзода, 44 хонаи истиқоматӣ дар биноҳои баландошиёна, 3 ҳавлӣ дар маркази шаҳри Душанбе, 12 адад автомошинаҳои гаронарзиши сабукрав ва боркаши гуногун тамға, 48 сар чорвои шохдори калон, 12 сар асп, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи бинокор сервис, ҷамъияти саҳомии шакли кушодаи боркаш дар ноҳияи Рудакӣ, бинои маркази савдо ва хизматрасонии маишӣ дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, хоҷагии деҳқонии Истиқлол дар масоҳати 616 гектар ва ҷамъияти саҳомии шакли кушодаи Сомониён 3 дар ноҳияи Файзобод. танҳо аз ҳисоби бозори саховати шаҳри Турсунзода кабирӣ дар 5 сол 1 миллион و 500 ҳазор доллари амрикоиро фоида гирифтааст. ҳоло он ки ин хоини миллат дар Аврупо мақоми гурезаро гирифта бо пайвандонаш он ҷо зиндагӣ дорад, суоле ба миён меояд ки манбаи даромаду бизнесу амволаш аз кадом ҳисоб бошад? посухи суол аён аст. бештари даромадаш аз ҳисоби ҳамон хоҷагонест ки ӯро тавлид карда ба воя расонидаанд.